در جلسه پارلمانی تاجیکستان روز هفتم فوریه قرار است لایحه تغییر الائها به قانون در باره انتخابات президентии баррасӣ шавад ки бар асоси он синни номзад ба мақоми раиси ҷумҳур аз 35 то 30 солагӣ поин оварда мешавад. дар райпурсии моҳи майи соли 2017 тағйироти марбут ба синни номзади президент дар тарҳи ислоҳи қонуни асосӣ ворид шуд ва акнун бояд ин тағйирот дар қонуни интихобот ҳам дарҷ шавад. Саид Ҷафар Усмонзода вакили маҷлиси намояндагон рӯзи 6 феврал ба радиои Озодӣ гуфт дар ҷаласаи рӯзи чоршанбе тарҳи қонуни конститутсионӣ дар бораи интихоботи президентии Тоҷикистон ва қонун дар бораи интихоботи маҷлиси олӣ мавриди баррасӣ вакилон қарор мегирад. Ӯ гуфт тағйироти асосӣ аз ҷумла марбут ба синни довталаби курсии президентӣ хоҳад буд ки ба ҷавонҳои 30 сола ҳаққи пешбарии номзадӣ ба курсии президентиро фароҳам меорад. таври вакили маҷлиси намояндагон мегӯяд ин тағйирот токунун дар қонун дар бораи президенти Тоҷикистон ворид нашудааст. бар асоси тағйирот дар қонуни асосӣ дар рӯзи 22 май соли гузашта шахсе ба номзади президентии Тоҷикистон метавонад номзадиашро пешниҳод кунад ки фақат шаҳрванди Тоҷикистон бошад, синнаш аз 30 кам набошад, дорои таҳсилоти олӣ бошад, забони давлатиро донад ва дар ҳудуди ҷумҳурӣ на камтар аз 10 соли ахир истиқомат карда бошад. ҳоло ки масъалаи то 30 солагӣ поин овардани синни номзад ба мақоми раисати ҷумҳурӣ пеш омадааст, бисёриҳо тахмин мекунанд ки шояд ҳадаф аз ворид кардани ислоҳот ҳамвор кардани роҳи Рустами Эмомалӣ, писари бузурги Эмомалӣ Раҳмон, барои нишастан ба курсии раиси ҷумҳур аст. Рустами Эмомалӣ декабри соли 2017 30 сола шуд ва то интихоботи ояндаи президентӣ 33 сола мешавад. соли пеш Рустами Эмомалӣ баъди собиқаи чандин солаи раҳбарӣ дар оҷонси мубориза бо фасод ва хадамоти гумрук ба курсии шаҳрдори Душанбе таyin гардид.